ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбе шудан мехоҳед, ё ин ки фарбе ҳастеду хароб шудан мехоҳед, ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед, ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳа, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. топови ҷангвари тоҷик Лоиқ Раҷабов тамринҳои ҷиддии худро идома дода истодааст ва шаби гузашта ӯ бо ҷангвари пешинаи UFC Кевин Ли спарринги дӯстона гузаронд. хотиррасон мекунем ки Лоиқ Раҷабов то ҳол бо ташкилоти PFL шартнома дорад, аммо бояд қайд кард ки аллакай моҳи декабри ҳамин сол шартномаи ӯ ба анҷом мерасад ва Раҷабов агенти озод мешавад ва метавонад ки бо любой ташкилоти дилхоҳ шартнома бандад, ҳатто бо ташкилоти UFC. барои ҳамин дӯстон интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. ҳамчунин бояд гуфт ки то моҳи декабр Лоиқ Раҷабов метавонад ки дар ташкилоти Eagle FC муҳориба гузаронад. барои ҳамин дӯстон хабарҳои навро интизор мешавем. дӯстон, чӣ хеле ки медонем аллакай рӯзи 22 октябр турнири калони UFC 280 баргузор мегардад, ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ байни Чарлз Оливера ва Ислам Махачев хоҳад шуд ва имшаб топови ҷангвари тоҷик Муин Ғафуров дар ин муҳориба прогнози худро дода гуфт ки ӯ рақиби худ Диего Силваро шикаст медиҳад, а Ислам Махачев бошад Чарлз Оливераро, ва ҳамин гуна мо нишон медиҳем ки самбо аз ҷиу-ҷитсу дида зуртар аст. Агар иншоалло доказат мекунем ки боевой самбо номер 1 Ислам Махачев 20 доказат мекунем ки самбо лучший ҷиу-ҷитсу. ва дӯстон, ҳам Муин Ғафуров ва ҳам Ислам Махачев муҳорибаҳои хеле муҳим доранд ва ҳар дуяшон барои камарбанд меҷанганд. Муин Ғафуров имшаб, а Ислам Махачев боша шаби 22 октябр. чемпиони UFC дар вазни нимёна Леон Эдвардс бо чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор ва бо дигар ҷангвари машҳури вазни нимёна Хорхе Масвидал ҷангидан мехоҳад. дар оянда ман аниқ бо Хорхе Масвидал ҷангидан мехоҳам, аммо аз сабабе ки ӯ шикаст хӯрда истодааст, душвор аст чунин коре кардан ки муҳорибаи мо ҳам барои ташкилот ва ҳам барои мухлисон маъно дошта бошад. ана муҳорибаи моро бо Конор Макгрегор ташкил кардан хеле осон аст, чунки мо бо ӯ як ташкилоти менеҷерӣ дорем, аммо барои ма фарқ надорад касе ки биёяд бо ҳамон шахс меҷангам. довталабони асосӣ ё ин ки муҳорибаи пулӣ барои ма фарқ надорад, гуфтааст Эдвардс. хотиррасон мекунем ки сеюм муҳориба байни Леон Эдвардс ва Камару Усман дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 18 март дар Лондон дар турнири UFC 285 баргузор гардад. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаотонро нависен. то боздид хонобуду сарбаланд бошен.